ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз бошад ба якчанд фабрикаҳои ахир давр дадем. Дӯстонам то ин вақт фикр мекардам, ки як гурӯҳ дар як ҷо истеҳсол мешавад, вале нафаҳмидам ва бо чашмам дидам, ки дар чанд ҷой ва чанд сех тайёр мешудааст. Масалан, аввал материалҳо меоянд дар ҷои рангзанӣ. Пас аз ранг задан ба сехи яъне мебаранд, ки қолабҳояшро бурида мешавад. Боз меоянд дар ҷои дӯхтан. Пас аз тайёр шудан дар станокҳо монда нишонаҳои брендро мезананд, аксессуарҳоро мечаспонанд. Боз упаковкаю равон кардану беҳтараш аз худи акаи Муҳиддин мешунавем. Ва ҳоло бошад мо ба як ҷое омадем, ки дар ин ҷо ҷинсаи RM8 премиум класс премиум класс. Аса камтарак маълумот бештар дар премиум класс. Не аксессуари премиум класс якам юкенака ҳар як нозикиҳои премиум хеле пасофта мешавад. ҷое ки вай рафта гидем аллакай фарқ мекунад. Уҷо дигар эҷа аксессуар ҳам май чизош ака ба куллан дигарай нигоҳ кунакай моҷон ина эҷа омадагӣ и уже премиум мешавад ака нигоҳ кунакай аксессуарои иҷа ҳам май чизош фарқкунанда ака диден ака нигоҳ кунен ака ака дар гардироб кашол мешавад эҷа ака ба ҳамаи забон навиштагиай ба ҳамаи забонҳои байналмилалӣ навиштагиай ки инсон чанд қадар дар мошинаи стирали чанд қадар вақта кадан дар то аиҷа нигоҳ кунен ака духта дидем ҳам дар премиум ҳам дар средни замоки оригинал истифода мебарем иҷа фишкачаи мо ҳашт аиҷа ака духта нигоҳ кунен дидем духта ака ин уже премиумда медроям аиҷа ака соли 2010 мо иштаҳисолотам аксар сар кардем кора сар кардем да саршари бизнеси мо ин соли 2010 бигем ҳамчун уже ба бизнесҳои калон расидем да сола сар кардем иншаллоҳ ҷака ҷое ҳасте ки ай материалҳои ҳастанд хеле кам дай ҷака пиш шудиш амиромад ки мемонанд ака хеле шика зада рафтан мегӯ боз мо омадем процесс яка инҷа материал меояд ё ки ака материал десен ранг надорад сиёҳ ранги асфалтай дар инҷа ака қоларо мебаранд боз дар инҷа ҳамаро мегиранд рост мекунанд мемонанд баъд қолабо аппарат кати ака қолабо мебаранд мисол чӣ қолабе ки бошад ҳамун қолаба мегиранд мебаранд тайёр мекунанд поёнда мебаранд медӯзанд ай вақти дӯзондан ака баъд чикор мекунанд рангу бор мекунанд бале баъди рангу бор ака меояд танг мегиранд чук мекунанд тайёр мекунанд баъд меоранд ака аксессуарро мезананд баъд упаковка мешавад баъд уже бор тайёр мешавад ба як куб нигоҳ кун чӣ қадар мо тез мегӯем лекин процесси кориш чӣ қадар джинс минимали мо вақт мекашад. беҳтарин ахир мегӯем ҳай процесс мудохилаги огаҳ шудем нафарҳое ки масалан баъзе соҳибкорои мо ҳастанд ки ин направление джинс кати дар инҷо боз як проблеми дигар аст ки баъзеҳо бо 5-10 ҳазор рубл мехоҳанд ки прямой аз фабрика заказ кунанд вале фабрика бо чизҳои кам кор намекунад лекин акаи Муҳиддин ҳамин имкониятро барои соҳибкорое ки нав ҳастанд додагӣ ҳастанд яъне метавонанд ки бо пулҳои кам ҳам заказ кунанд якчанд моделҳоро ва барои худ анализ кунанд ва кадомаш ки хуб рафт оянда боз метавонанд ки зиёдтар аз ҳамон заказ кунанд. Инчунин нафарое ки мехоҳед ки бренд яъне бо бренди худатон ягон боз заказ кунед марҳамат муроҷиат кунед акаи Муҳиддин дар ин соҳа низ кӯмак мекунад чунки таҷрибаи хеле фаҳм доранд. акаи Муҳиддин барои шумо муваффақият